салому дуруд бар якакатон бинандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи зан модар аст. эй марде ки ҳамсаратро мезанӣ, барои ин ки хӯрокат омода набуд ва ё либосат нашуста буд, ё ин ки кори ноҷое кард ва ё ин ки сухани ноҷое гуфт, ӯро зери лату пӯк қарор медиҳӣ. бубин ислом дар ин маврид чӣ мегӯяд? пайғамбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд, шахсе ки ба занон, модар, хоҳар, зан бо эҳтиромӣ мекунад, он шахс муҳтарам ва карим аст. ва шахсе ки ба модар, хоҳар, алахусус ба ҳамсараш беэҳтиромӣ мекунад, он шахс лаим аст. дӯстон, ин калимаи лаим он қадар калимаи сангин аст ки ҳазрат дар ин ҷо истифода бурданд. маънои калимаи лаим: нофаҳм, номард, бефарҳанг, ақимонда, ҷоҳил, аз маданият дур ва ғайраҳо. ин калимаи лаим шоисаи касе аст ки бо хоҳиши дилаш ҳамсарашро меранҷонад ва дар пеши дигарон дашно медиҳад ӯро. ва ҳар коре хоҳад бо ҳамсараш, яъне ба монанди тақлид гӯем, ба он мекунад. дӯстон, медонед ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар охирини лаҳзаҳои маргаш чӣ мегуфт? анас аллоҳ аз ӯ розӣ бошад мегуфт, ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам то дами ин ки ҷон аз баданаш барояд мегуфт, мувозиби, яъне нигаҳбони намозҳоятон бошед ва нигаҳбони ҳамсарҳоятон бошед. ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мегуфт, занҳо амонати шумо ҳастанд, яъне аз назди худованд амонати шумо ҳастанд. шумо нигаҳбони амонати худ бошед. бародари ҷониям, пас мувозиби, яъне нигаҳбони модар, хоҳар, алахусус ҳамсарҳоятон бошед, то дар пеши Аллоҳ ва ҳабибаш азиз бошед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон. дӯстон.